салому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама кас ҳар сарбаланд хонобод аст тинҷ ҳастед. хуш омадед ба канали Бухтар Сити. тасмим гирифтем ду сар ба қачаи фасонак беҳтарин мол баҳри шумо навор кунем. баҳри ҳамин навораи мо баҳри ҳам ба қачора фасонишон як тайлака дариқ надоре. молои беҳтарин наворам, навори хуб меша иншоалло. касе ки харидорае занг бизана харидорӣ кунад. молҳо қарор доранд дар шаҳри Бухтар, собиқ ном Қурғонтепа. номери рақами 1 бародарон азиз, моли Карпат. оригинал молай. усалаи як сола ягон моҳ гузаштагӣ боша ҳамқай беҳтарин молай. очаш баъди ҳами ҳоли зоидагӣ неса буғизай. молои оригинал деҳқонияй бародарон азиз. иншоалло ки моло сортчунам сорти хуби бадай. хафои молам тамошо кунед. ябор мол ғавсиш да ғавсай, попари ғавси хуб дора. фақат занг бизанед харидорӣ кунед. моло қарор доранд дар шаҳри Бухтар. рақамои телефон 917 38 98 78 24 соат кор мекунанд. дар рақамо WhatsApp имо ҳаст, метавонед занг бизанед харидорӣ кунед. любое время занг зада метавонед, телефон 24 соат кор мекунад. мол дарози да дароза, ғавси да ғавса, гардани мол беҳад пешотанаи хуби ба дорад. пас пеш яга 4 кунҷа моле бародарон, попаша хушу тамошо кунед. камтар маълумоти иншоалло мегзарем ба рақами номери 2. ин рақами 1 молай. нархо нархи дастрасанд, иншоалло қимат нестанд. номери 1 мон бародарон азиз, рақами 1 мон 17,000 сомон муомила дорад. нархо нархи дастрасанд, иншоалло беҳтарин молам ҳаст. мегзарем ба рақами номери 2. рақами 2 мо бародарон азиз, анамия беҳтарин молай, беҳтарин стойкара бибинед, кайф кунед. масъала хурданшон ба дараҷаи олиша хурданшон ягон камдӣ дида намешавад. амолот стойкошон стойкаи хуб, попар хуб дорад, зотошон ҳам зоти нағзай. хушу тамошо кунед бародарон азиз. попар ғавси хуб дорад. ишам карпатошай оригинал мола. бародарон азиз, ҳамин мол 10 моҳа 10 моҳа молай. оли 1 сола шидагӣ нест. агар касе бовар кунад накунад, ҳамин мола хидм бордор кардагӣ мочаша. дар як биқаи фасони хушу як бачак мо биқа бохед беҳад молаки базеба. хидм бордор кардагим, зотша дидагиам. очашам гови беҳад гови серширӣ. чанд солои сол шед ки анами хонаи бародар шири ҳамира истифода мебаранд, мехӯранд ҳами очаи ҳами биқара. беҳтаринам зотай. нархои дастрасам бародарон азиз, ишам 17,000 сомон муомила дорад. 17,000 сомони муомила дорад. дастафкаш иншоалло айсоби канали Бухтар Сити мешавад. занг бизанед харидорӣ кунед то наворҳои оянда. худоҳофиз. бародарон азиз, молҳо дар якҷоягирам фурӯхта мешаванд, тоқатуқарам фурӯхта мешаванд. касе дар чихеле мақулае занг бизанад харидорӣ кунад. иншоалло моло беҳтарин молад. то наворҳои оянда. худоҳофиз. баракат дар касбу кори ҳамаи бародарои ғарибу мусофир. худованд ҳаматонро нигаҳбон бошад.